Салом, Бахтиёр Асанов. Салом алейкум, бародар. салом салом, мухлисони Барселона. Созен хубен, бародаро, саломатиён хуб? Ҳама каса хубен? Салом, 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 салом. Чо кардем, бародарон? Гуфтем ки як брон киштам. Ака чӣ гап мешава? Алейкум, сози хубӣ. Чӣ гап ягон навигарӣ ҳаст дар Барса, бародарам? Навигарӣ чӣ хел бугу навигарӣ дар бораи он трансфер ҳаста? А так гуфтем як брон қайтон гап занем. Чӣ саволе дорем дар бораи саволое ки нофаҳмо бошад дар бораи Барселона вақтҳои охир? Коронавирус туда-суда кира мехара Барселона? Боз бистем ки боз як бародаро. медонед ки занг мезанед? навбе ки коронавирус омадагиҳои нархи бозингарон чӣ хеле медонед? Тобистон паст мешавад. Анаколи трансфери тобистонара бо муҳлатш агар 1 июн ки сар мешавад, июл охир муҳлатша гузаронд. Оли намедонам бо кай сар мешавад чӣ трансфер. Барои ҳамин сар хондам Мбаппера қати ки намефурӯшам. Аз сабаби ки пул кам шудагиа зарар мебинам. Барои ҳамин футболо кай сар мешавад? Футболо кай сар мешавад номаълум. Бовар кунед. Ҳар рӯз гузарондесиям футболро. Дидесе ки рӯз то рӯз дар Испания бад шуда, Италиядан бадтар шудесе. Ака Барселона Неймарро мегира. Ҳозир дар бораи ин гап задам ку асосан Барселона нияташ ҳамин Неймар не ки аз сабаби коронавирус омадагиа буҷеташ кам шудагиа буҷеташ. Ну футболо ки нашид ҳар як бозиш Барселона қариб 8 то 10 миллион еврора кор мекард. Ҳар як билет мефурӯхт, пули тоза мегирифт. Аз сабаби ки бозиҳо нестанд, Барселона барои ҳамин камтар мекунад. Ака ман намедонам 100% мекунад, чӣ кораш мекунад. дар Таҷика мегзаронанд имсол. Ай бача, ин бозиҳоро дар Таҷика мегзаронанд имсол. Мумкин ҳозир ҳама бозии Таҷикаро, чемпионати Тоҷикистона қадри чемпионати Беларусия муҳокима дорад. Сериали Неймар сар шуд. Сериали Неймар сар шуд бо болои ин сериали ки қушид, Лаутаро Мартинес қушид. Бо сериали гуфти гапҳо Роналду Манчестер Юнайтед меравад, туда-суда сериалҳо давом дорад. Ака Гризман меравад ай Барса. Бовар кун, ман намедонам ҳамин хабарҳо чанд хел мебуроянд ку ҳамин сомонаҳо менависанд. Ман намедонам о барои хайп мекунанд, барои чӣ мекунанд, ё ки дуруст дуруст нест. Меган Гризмана иваз мекунанд, барои ба Неймар дар мо созишнома қуш мекунанд. Шак ман ҳозираш намедонам. Неймар ба Барселона мегзарад? Не. Ман агар ин сайда медонистам Боваркоз менависам ки канали 11 бозингар официально медонад ки Неймар мегзарад. Ҳам хеле гап мегӯянд ки Неймар мегзарад. Не ки палибон Неймар тайёрӣ деста ки ин тобистон Барселона мегзарад. Агар ягон чӣ рух надад, хто медонед коронавируса то тобистон мумкин ҳар чӣ шуданаш мумкин. Ака Мартинес ҳам мехарад. Мартинес Неймар нақши асосии Барселона дар трансфери тобистона. Ака як бор дар бораи трансфери Барселона общий гап зан. Общий гап задагиён видеода ҳастай ку Барселона 2020 ҳастай 2020-21. Луис Суарес ва Усман Дембеле кай ба футбол бармегарданд? Луис Суарес охири апрелда бармегардад. Ана Усман Дембеле бошад моҳои майда насиб бошад. То июна мумкин. Аз ака Фирпора мефурӯшам. Фирпора мефурӯшам барое ки Лев да Барселона мувофиқ наомад, ба ҷош я Лев Зашин дига мехаранд. Лев Зашини бисёр Курзава ки бепул рӯз видео карда будем, Курзава ёе ки ай Борусия Дортмунд ки буд номаш ёдам ромад. Ай Борусия Дортмунд Лев Зашин доранд ку гехати ҳамура
ё ки Алабара, не ки Алаба ба хиёлам харида намешавад, Алабара ай Бавария, барое ки маоши баланд мегӯяд. дар ин момент Барселона маош баланд додан наметавонад, барое ки худаш молиявиш пастибаде. Ҳамаш барои хайп мекунанд. Месси гуфт ки ягон бозингари Барса норозӣ набуд ай пас шудани маошон. Не, ай пас шудани ягон кас розӣ нест. Не ки хабар буд ки Артуро Видал норозигии хича баён карда ки намедонам. Салом дарҷон, ту беҳтарин гапгапи маҷаллаҳои ҳаст, ҳамин суханота иваз накун, доим ҳақиқатро бигӯ, зинда бошӣ. Бародар, чизе ки ҳамун матбуот чӣ мегӯм, чизе ки матбуотҳо яъне ҳамун сомонаҳо менависанд, ман ҳамунро мегӯм. Ман ай дили худам ягон чӣ намебарорам бародар. Ирӯз як сомона менависад ки Неймар бармегардад, бо пага як сомонаи дига менависад ки Неймар дар Барселона мемонад. Иро қатари кием хеле фикр кард. Ҳар хел хабараш мебарам, ман хабарро шуморо мегӯям ки ҳамун хабарро бохабар бикунед, шумо қафо намонед. Самеду меравад, Самеду не, барое ки урӯз хондум Самеду, Месси, Тер Штеген дар бораи ҳар сеями Барселона кор кардааст ки шартномаашонро дароз кунанд. Барои Самеду намеравад, Самеду бозингари калидие ки ҷо меравад. Серхи Роберторо пештар мегузарам, мумкин аст прави защитник дига бихарам. Защита мехарад Барса, защита мехарад. Ана капитани Милана Романьоли, агар будони Романьолиро харидани як ҳавасмандаю, урӯзбо хондум Ляпортера ҳавасмандай, защитникҳо бисёрай. Дусе касан Лапорте, Стоунз, Романьоли, Упамекано ай Лейпциг. Ака ман гум шидин чизше. Сабшин омада Гризманро сар намедиҳам Барселона аст. Сабшин омад ки Гризман сар намедиҳад. Диди Барселона як рӯз як менависанд ки Гризманро сар намедиҳад, як рӯз як сомонаи дига мебурад менависанд ки Гризмана дар трансфери ки хуш мекунанд, дар трансфери Неймар. Кадомша бовар кунӣ намедонӣ. Барои ҳамин ай сабаби ҳамин сомонаҳо ман дурӯғгӯ мебурам. Рафаэл Гереро, бародар Рафаэл Гереро, ҳазор раҳмат. Ака бои Ҳабиб мешавад ё не? Бои Ҳабиб намешавад, официально бои Ҳабиб намешавад. Номаш кие? Фергюсон қати ки мезанад? Дастин Ҷаке ки ман намешиносам, эмеро намефаҳмам. Каутино меояд Барса. Каутино гуфтаниам Барса бояд биёне ки Каутино худаш хоҳиши омадан надорад. Не ки Барселона ба хиёл фурӯхтанӣ шавад, барое ки пули ки фурӯши ӯ мегирад дар ки пардохт мекунад? Дар Лаутаро Мартинесу Неймар. ин тобистон харидани бозингарон амри маҳолай мумкин ивазшавӣ бисёр шавад, барое ки ҳамаи ки банкрот шиданд, ҳамаи клубҳо банкрот шиданд, барои ҳамин ивазшавӣ бисёр мешавад, ба нархи бозингарон паст мешавад. Ака ростай модари Пеп Гвардиола мурд, ох худо раҳматиш кунад, Дина мурд, ай коронавирус. Балишкои Реал дафшен ки мекоин даиҷа, балишкои Реал дамиҷа Геҷ. Пике президенти Барса мешавад. Дина ҳамин саҳар даромадам дар инстаграми майдон тиҷи навистагие ки Кака интервю дода ки интервю ман хондагӣ бошам, агар кадом хондагӣ бошем якамонем. Гуфтае ки кадомша хуш мекунӣ, Роналдоро хуш мекунӣ ё ки Мессиро? Ба Кака Мессиро хуш карда гуфтае ки вай худододия, бозиёш хубтара туда-суда. Дига комментария медирои Какаро ҳар гап гуфтиян, агар не Кака бозингари Реале ман намедонам дига чишон бугум мубора. Одамое ки футбола вообще намефаҳманд, одамое ҳастанд ки фақат Роналду, Мессиро мешиносанд. Роналду, Мессиро бишносӣ, футбол нест, ту бояд дар футбол ҳама. Какаро пас заистанд, мегӯяд ки ҷо рафти Реал бозӣ кунӣ. Як комментариё бовар ки хондум, ай хандаро гуфти гапо. Мега ки ту хай Барселона нагузашти? Как бута ай Роналдо мепурсанд ки Кака бигзара ё нагзара? Вақта Кака ҳарди ҳаминро дар золотои мияш бирда буд. Хай Реал гузашт, бозиш нагузашт. Дар Милан ки буд, беҳтарин буд. Ака аввал мухлиси Барса будӣ? Аввал ай соли ки Ривалдо бозӣ мекард, ман дар онҷа будам, ай соли 2002. Ай соли 2002 ман Барселонаро мухлисӣ мекунам. Бисёре ай пишти Месси Барселонаро мухлисӣ мекунам, бисёре мумкин ай пишти Давид Вилла, ай пишти Андре, ай пишти Роналдино, ман ай пишти Ривалдо. Ривалдоро бишносем, дар Бразилия бозӣ мекард. Ман ай пишти Ривалдо. Гутакинда Ривалдоро дӯст медоштам. Ака зури гап нест ака. Ҳамин Бускетс духтарфелаке даф кунад ай Барса. Бародар ти хе нагӯ духтарфелак. Ӯ Бускетс бозингари калидии Барселона. Ту бозиёро тамошо кар, агар Бускетс набошад, Барселона ганда азоб мекашад.
арсенал Абамеянга мефурӯшад. Не як бози хабар бондаe ки Абамеянг хатогиша фаҳмида шартномаша дароз мекунад. Луис Энрике зиндаи Луис Энрике зиндаи тренери Испания. Кака бозингари красавчик буда Бразилия. Ака шери морам барсем хайтим ака ҳазор омад. Ман пушти хави мухлисдаги. Ина бисёрия пише Ривалдо беҳтаринае. Конечно, Месси қати Раим Стерлинг як ҷуда бозӣ кунад чӣ хел мешавад? Ҳеҷ хел намешавад. Стерлинг линияш да линияе ки Неймар бозӣ мекунад, да онҷа хати ҳамлаш ай тарафи чап Месси боша, ай тарафи рост бозӣ мекунад. Стерлинг бозингари зуре бовар кунем. Барои ҳамин ки Ливерпул харидания шабрадна. Агар Мане брава хай камтар ай бораи Барселона гап намезанам. Агар Мане Реал Мадрид брава Ливерпул Стерлинга мехарам. Бускес ма ягон бор найдам травма гирифта боша. Мужикай битона. Бускес бозингари калидии Барселона гандамада бозиёш махулай. Тупо оромона меқабад, тупо оромона идора мекунад, ҳама тупо ҳам мегзара. Ҳами балишкои Реал намефаҳмӣ нанаисин да Барса. Ҳами фирпо хати Рики Пуч намешаванд, дига ҳамаш садай. Рики Пуч охиёли ҷавона просто камтар харобакай, агане туби доракуниш ништиякай. Ака Ракитиш мерава, Ракитиш по-любому мерава, ё Севиля мерава, ё Милан. Ака як сухан ки ма Барс брам, гап нест бада. Ака ба фикри шумо тренери Барса чӣ хелай? Тренери Барса як сезон бовар 2 моҳ бозӣ карда, 2 моҳ да вивод бировардан ин ба Худо ин кори дуруст нест. Барои ҳамин як сезони дигар додан дар корай ку дар сезони дигар аввал бозӣ чӣ хел мегузарад, ба мебинем баъд ояндаш чӣ мешавад. Бускес чени Месси муҳимай барои Барса. Бале. Ай Барселона шери нара ма ивазшавандаи хави ва Иньестара надидистам. Ба хиёлам Артуро Мело ивазшавандаи хави мешавад, вали Иньеста наомадаи ивазшавандааст. Ака дар бораи Ракитиш гап зан, ма тарафдор шум. Ракитиш вақти соаташ гузашт бародаро. Ракитиш ҳозир ранги Ракитиши аввала нест ки 2015 дар Лигаи Чемпионот дар финал гол мезад, дар бозии асосӣ голи муҳима мезад, айдални удар мезад. Ҳозир ӯ Ракитиш нест. даже Ракитиша бозиёш тамошо кун, фақат пасои қариб метад, даже метарса ки дальни пас бутада ягон кас метарса, барои ки уже хичагун кадагиай. Барои ҳамин Ракитича по-любому фурӯхтан дар кора. Ай пишти Ракитич чанд атака қафо мезанад. Агар тамошо кунем бозии охирша. Гризман намерафтай ку. Оли то тобистон омадана хабаро бисёр мешава, бовар кунем. Ҳақиқат талхай Месси якум буд, якум мемона. Ин як бозингар Реал нафта қариб 80 бозингар. Барои ҳар кас мана бозии Ривалдо махулай, бозии Месси махулай, бозии Роналдоро махулай. Ман намегум бозишо махул нест. Бозии ҳама махулай ки ака гӯш кун, ҳам комментари одамое ки менависанд дар тай кака ки хали ҳам кака фикри хича гуфтанд. То ҳам комментар дам фикри хита гуфтест. Як кас тра намега ки трам пидри охи. Ти ки фикри хита гуфтести. Кака фикри ҳар як одам фикри хича гуфта метавонад. Просто одаморо алам мекунад ки ман 10 бор мегӯям ки 10 бор мухлисои Реал не мухлисои Роналдо кадоми ҳастанд ку бисёрш гудакам бовар ки барои ки намефаҳмам. Парвезаштай ҳаминҷа. Бахшиш бародара ҳамаи чизои шуморо хонда наметавонам, барои ки сабшин рафтеста. Ансу Фати чӣ мешавад? Дар бораи Ансу Фати бародаро. Ансу Фатира ба хиёлам сезони навда чӣ рӯй мекунанд? Аренда рӯй мекунанд. Ин 100% агар Неймар биёяд, ӯ хӯрок нест. Тер Штеген чӣ контракт? Тер Штеген контракти ҳозираш на ман кадагиай. Вале мумкин бо баъди як моҳ сарш кунанд. Барселона киёро мехара. Барселона ҳозир Дани Момент мехара нападаиш ё ҳимоятгар Леви Зашидник, бо мумкин ягон прави Зашидник бихара. Лекин дутта бояд чӣ бихара? Якта. Умтитира мефурӯшанд, мумкин дутта бихаранд ҳимоятгар. Лекин Барселона кори хато кард ки Тодибора агар дар Шалке фурӯша кори безеб меша. Ҳозир дар иҷорае ку кори безеб меша. Фати мусалмона ака бародар Шариф Шарипов бовар ки намедонам. Ака Умтити ай Барса мера, Умтити по-любому мерава. Пянч Сити, гумша давша ҳаминҷа. Нашид Мир. Давша бародар заблокировад. Ҳамин видео нафурӯшам, ма да гарени махулай. Ака Месси гуфтае ки видео нафурӯшанд, ака ҳозираш намедонам, ака сомоно ҳам хемнеса. Футбол кай сар мешавад? Футбол номаълум бародаро. Неймар кай меояд? То трансфер сар нашавад намеояд бародар. Дар тобистон кира мехара Барса барои хати ҳамла? Гуфтам ку барои хати ҳамла
Неймар Мартинес дига кандидан нест барои ки Дембелера намефурӯшад. Суарес по-любому як сезони дига места. Хай худо медонам вобаста айпли даромади кияй, айпли даромади Барселона ки чанд сум фоида дид, чанд сум зарар дид. Дараи Луис Энрике Барселона зур буд. Дар давраи Луис Энрике Барселона хуб дурост мегӣ. Ҳамин Видала нафурӯшан гаране. Акаҷон ӯ нашид миртра нагуфта буд, мара гуфт. Кадомеро гуфт ки заблагиш гап ман хонда наметавонам. Ман ҳамаи бозингаронро бозишонро тамошо мекунам. Роналдо гап надорам, бозингари зуре, аммо бояд ҳақиқатро бояд гуфт. Месси ҳақиқат не гап да яке ҳар як кас фикри хича дора, ҳар як кас фикри хича дора. Пян Сити кира хӯрад кайстай. Неймар меояд, ака Кирш мебиад Реал алло, ака Криш мебиад Реал, намедонам мумкин тобистон Ювентусам ҷуброни молиявӣ дорад. Гуфти гапо зарплатае ки мегирад дар як сол 28 миллион евро, ӯ зарплатаро дига додан наметавонад. Барои ҳамин тобистонро чӣ гап мешавад худо медонад. Месси чанд гол задааст? Обши 600 чандтае намедонам, 649 тае, 651 тае. Месси шартнома чӣ шуд брат? Месси шартнома шартномаш оли туғри нагирифте. То 2021 оли шартномаша пеш набурдем. Барои шартнома кардан условияи беҳтарин барои Месси кардан дар кора рӯбарияд қувваташ намераса ҳозираш да. Арсенал зурае, ман на Барсара. Ака ба фикри шумо Месси зурае ё ки Роналдо? Мана бародаро бозии Месси мақбулае. Серьёзно да. Зуришона намедонам, мана бозии Месси мақбулае. Роста мегӯяд хави тренери Барселона мешава. Хави тренери Барселона мешава ба шарте ки президент Али шава. Оз хати президент Бартомеу рафтуомади хуб надорад. Бародарҷоно 100 нафар дар кор дароен дастгирии шумо пешравии мо. Пян Сити чӣ маъне дорад ман нафаҳмидам. Роналдо Ман Юнайтед меравад. Ҳам хеле хабар аст. Месси чанд туби тиллоӣ дорад? 6 туби тиллоӣ дорад. Акай Аблава гирехти киҷо рафти? Бародар ман ду фарзанд дорам, ай киҷо мегирезм ай Аблава. Кори бори Тер Штеген чӣ шидак? Места ё да Барса? Кори бори Тер Штеген бояд 10 миллион Тер Штеген дар як сол маош мехоҳад бигирад. Барселона 6 миллион пешниҳод кард. 6 миллион пешниҳод кард, ҳозираш да тупик дар рафтагиаш. Ака ман туда гап надорам. Яхе блогерҳо дар инстаграмро менависӣ, ҷавоб наметавон. Хитон ҷавоб метен, гап надорам. ҳазор амал бародар. ҳар як мухлис мегӯям. ҳар як подписчик барои ман важнеам бародаро. барои ҳамин ҳама вақт мегӯям ки дастгирии шумо пешравии мо. дар ҷаҳон Роналдоро якум мондан барои чӣ? Хеле номардӣ шид. Дар ҷаҳон намондам бародаро. Ва агар дар киҷо гӯш кардӣ ҳамин чиза, ва як сомонаи мақолаи марка кардагия. Мақолаи марка и худаш ай Мадрида. Чӣ хеле ки мақолаи Мундо Депортиво ай Барселона ай шаршай. Агар ӯ рейтинга дар Барселона бикунанд дар Мундо Депортиво, Месси по-любому мебара Мадрида дар шаҳри Мадрид мақолаи маркаи чизи мадридиай. Газетаи мадридия барами хай Роналдо биридай. Ай мақолаи дурӯғакиай. Канал Пян Сити бародарҷон ҳама касе як дорем. Брат барои Арсенал гап зан. Бародаро барои Арсенал гап зан наметавонам, барои ки ин канали Барса тиҷия бахшида. Месси меган Ойликаш намегирифтай ку. Ойликаш 70% минус аёзи ҳамара. Самидиро иваз карданиам ба нападаи Интер. Ин рост аст. Интер отказ кард, ду Зашинника пешниҳод кард Фирпо рақати Самиду барои ки Интер отказ кард. Ака ҳамин канали мара як реклама ки Сафаров 96 номи канал. Ина гуфтам ку Сафаров 96 бародарон мудроем подписаться кунем. Помощники сети махкул шид. Фелш алам ки одам дар кора. Мадам воргу помощники Сарабия вам дорам, мадам махкулай. Бояд Барселона дар вақти бозиё хеле ранги Валверде муши мурда наша вақти тела кардан дар кора. Ака Месси аз даста меравад, меган хабарҳо бисёр аст. Дар бораи ки Месси аз даста меравад, ин рӯз дар канали Sports TG, канали номаш алис кардем футболдорон, дар канали Sports TG мебурояд. Баъди 2 соат бидурем тамошо кунем бародарон. ай киҷои панҷи ба ай Файзобод, ай Навобод, ай Пашор, ай Любой ҷош. Гвардиола тренери
вай душанбе ман зиндагӣ мекунам бародаро. Бозии кай сар мешавад? Бозиҳо маълум нест я бародаро. Месси бас кунад футболо Барселона барҳам мехӯрад ака. Барселона барҳам намехӯрад, ояндаи Месси ҷанг бо як каси дига меояд, як каси вақта Роналдиноро ҳамин хел гуфта будам. Ҳар як кас ивазшавандаи хича дорад. Не ки оли ранги Месси мумкин то 20-30 солҳо ягон кас наояд. Ака барои ака ба ҷои Ракитич ки меояд? Ба ҷои Ракитич ҳеҷ ка намеояд. Ба хиёлам Аления ки дар Бетис бозӣ мекунад, Сетьен гуфтааст ки Аленияро обратно ай Бетис аренда даҳед ку амро обратно биёрад. Мумкин ба ҷои Ракитич ӯ бозӣ кунад. Камсамол як хола дорум. Хабарои Мбаппе тамом шуд. Пиан Сити. Салом алейкум. Неймара кай мехаранд ша? Ай камсамол Пиан Сити. Неймара ки мехарад? Барселона Неймара харидаӣ нест. Ака евро 2020 да 2021 мегзаранд. Ака о евро 2020 2021 да гузашт официально. Ака модари Пеп мурда? Бале бародаро. Роз ҳар кас фикри худашро мегӯяд. ҳамин калиди Кулибалиро бихара зуд мешавад. Калиди Кулибали нархш бисёри бад аст. ҳамин калиди Кулибали бозиш ранги бозии Умтития фарқ надорад, ҳар як аст. Ака канали мара я реклама ка канали шуморо Педро ай Гризман чи Пан Сити рекламата бас киё заблокировать мекунам. Бовар ки дига ҳар як хондагим дар рекламаи ту меғалтам. Ака Фати чи ай кузини Месси мешавад? Фати ягон чи Месси намешавад бародаро. Неймар мебиёяд ё ки не ака? Неймар мебиёяд, хеле хабар ай. Бо дар бораи чӣ гап занам Барселона? Дар бораи нофаҳмии Неймар Пеймара минус кен ягон чизе ки бо муҳимтар бошад. Ака Роналдо Реал Мадрид мера, ин рост ай? Ҳам хеле хабар аст бародар, дар чанд газетаҳо уже навистиям. Ака бозии В 2012 чӣ хел баста мекунам? Ба бародаро, кадоме ки PES 2020 бозӣ мекунем через Steam, ман бозӣ мекунам дар ҳамуҷа, кадоме бозингар бошен, дабавет кунем, бозӣ мекунем. Агар бозӣ кунем дар компютер ё дар Sony PlayStation 4. Карлос Перес тенҷ бозӣ мекард. Чӣ ба фурӯхтанаш? Карлос Перес тенҷ бозӣ мекард, не ки фақат Карлос Перес ранги робина, фақат худу мегӯяд, хеле бозингаро дар Барса намешавад бародаро, барои ҳамин фурӯхтанаша. Гризман, блин, успех накардистам хонданда бародаро. Ака Фирпо, по твоему мнению, как играет? Фирпо зур дар защита зура, не ки пешрафтанда метарса, ранги Алба нест ки дам ба дам пеш бирад. По-любому як бозингари зур дар кор аст. Дар бораи Усман Дембеле гап зам, бозиш хеле зуре манба. Дембеле баъди гуфтам ки баъди майда бармегарда, Барселона отказ кард ӯро фурӯхтана, барое ки Дембеле хичам мефурад ки дар ҳамин Барселона ягон Лига Чемпионҳо, ягон тӯпи тиллоӣ бигирад. Барои ҳамин худаш оли нияташ дар Барселона истодан аст. Агар Барселона сараш тол нахӯрад, ӯро қатъи ягон кас алиш накунад. Дембеле мана маъқул аст, не ки ман Дембелеро вообще серьёзно Дембелеро ай Мбаппеда зуртар медонам, не ки ҳамин травма ғамаш метавад. Ака ёрдамчи Сетьен зура, ана ҳамин хеле ёрдамчи зура. Бале, меҳмон шавӣ бардора. Ака модари Пеп мурда? Бале, модари Пеп мурда. Ака саволи ма ба ҷавоб бидие. Бовар ки бародаро ҳар яктаи шуморо хонда наметавонам. Гризман бозиш ганда маъқул аст да чи? Гризман амада маъқул аст бозиш, пас напас да зур аст. Алаба намеяд Барс, барое ки хитоб медонем ки пули калон мехоҳад, мумкин Реал биравад. Ака ҳамин гап рост аст, Месси Ювентус меравад? Ин гапа канали Время футбол кардагиат, дурӯғ аст гап. Ин гап дар ягон ҷо омадагӣ нест. Гризман бозиш ганда маъқул аст да. Саволот дубора омадесиям, чӣ хел омадесиям? Дар бораи Деён гап зан. Деён ха якум сезонаш Деён бояд дар ҷои Бускетс бозӣ кунад бародаро. Барои ҳамин бозиш хуб нарафтест. Дар Аякс опорни полузащитник бозӣ мекард. Ҳозир дар централи нимҳиматгари рост бозӣ мекард ё ки нимҳиматгари чап. Ҷои ӯ аслан ҷои Бускетс. Барои ҳамин вақте ки Барселона харид, ӯро ивазшавандаи Бускетс гуфт. Не ки Бускетс ай вақти Сетьен омада, Бускетс ябора шукуфта. Барои ҳамин маҷбур аст ки дар тарафи чапу рост монад. Барои ҳамин ҳозираш да бояд ӯ дар централи полузащитник бозӣ кунад. Барои агар не ҷои ӯ ОПЗ мебошад, ҷое ки
Бускетс бозӣ мекунад. Ӯ идоракунии тӯпа дӯст медорад Де Йонг. Ака кай ки ҳами футбола сар мешавад, худат прямой эфири мардума ғариб мегӯянд тамошо кунем наметавонанд. Прямой эфир дар прямой эфир футбол нишон дан намешавад бародар, барое ки сразу маҳкам мекунанд. Френки Де Йонг талибону дар Барселона мест. Ака Реал тиҷи эфир намешавад. Реал тиҷи дар майдон тиҷи бинависем бародару бародари ман. Ака Суарес хати Дембеле травмаш соз шуда. Ака Суарес охири апрелда соз мешавад, Дембеле боша охири май июнда. Ака Месси 15 бозингари ҷавонора, бале Месси 15 бозингари ҷавонора гуфт дар канали 11 бозингар кардагим кан тамошо кардагидам боше будорин тамошо кунед. Кира беҳтарин мешуморад. Не ки дар ӯ рӯйхат Фатира нагуфта, не ки ман намедонам барои чи Ансу Фатира номбар накард. Барса кай бозингари хуб мехаранд. Тобистон ака 15 бозингари ҷавон Месси интихоб кард. Неймар Дембеле нашид була травма ӯро хурдагӣ. Ҳами хелай ман фикр мекунам ай Бускетс духтарфилак Де Йонг зурехушрӯ боз мекунад. Не хато мекунӣ бародар. Бечора Дембелера травма ғам метавад. Агар 100% ами 1-2 сола тӯпитлера мегирифт. Бале, ояндаи Бускетс Де Йонг ай. Бале ишон дуруст ай. Бародаро, ягон саволи дига боша биё. Савол диен ки ҳозир шом мешавад, насиб боша бояд шома бихонам. Баъди 5-10 минут. Пян Сити рекламата баски бародар ба худо ҳар як ғалдагинда да ту меғалтум. Ака чӣ ба мечаспа? Намедонам. Вроде би вайфай соза. Терштеген чиши? Терштеген травмаш рафтест. Травма мегӯям то ба кадам. Терштеген шаҳрномаш оли маҳкам кардагин. Ҳоз бояд гуфтугузор шавад. саволои шумо такрор омадест. Майли бародаро, хай бо пага алоқа дорем ё пага насиб боша видеои нав мебороям. хутона нигоҳ кунем, берун намебуроем. хутона ай гуфти гапо дар одамое ки дар Россиян, дар Москван, хутона нигоҳ кунем. Хай Тоҷикистон 100%. барои бародаро боқӣ дар амони худо. хай.